Салом дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯз як рӯзи хело хуб, рӯзи истироҳати ман аст. Барои ҳамин ман дар бораи ҳаёт ва фаъолият ва кор дар Дубай каме ба шумо маълумоти зиёдтар медиҳам. Вале ҳоло мо бо шумо ба Дубай Крик меравем. Ман шуморо ҷойҳои зеботаринро ба шумо нишон медиҳам. Бо ман бошед. ҳаво хело ҳавои хуб мебошад имрӯз дар Дубай. Хело гарм. Зимистонҳои Дубай на мисли зимистонҳои Тоҷикистон аст. Гуфтам видеоро акнун бо забони тоҷикӣ фақат гап занам, барое ки бисёртар забони русӣ гап мезадам пештар, барое ки бисёриҳо маро аз Узбекистон, Тоҷикистон тамошо мекарданд. Ҳоло фақат бо забони тоҷикӣ гап мезанам ки ҳамватанони худамро бинанду дастгирӣ кунанд. Барои ҳамин як хело гап мезананд ки ту ба ягон кас ёрдам кардӣ, ёрдам накардӣ, ё ки фақат барои лайку подписчик ҷамъ кардан дар YouTube видео мегузорӣ. Ин барои вай нест. Ман ба бисёриҳо гап задам ки барои ман ягон суми шумо дар кор нест, ягон чиз дар кор нест. Ман фақат мехоҳам ки ҳамватанони ман дар куҷое ки набошанд сиҳату саломат бошанд ва барои ҳамин ман дастгирӣ мекунам. Мақсад ман ягон касро ба кор қабул намекунам, вале ман метавонам ёрдам кунам ки онҳоро ба кор қабул кунанд. Як ходамам хеле тамбале ҳастанд ки ҳатто вақте ки гап мезанам ки резюмеи худро тайёр кунеду ба почтаи ман равон кунед, онҳо як саволҳои аҷоиб медиҳанд ки резюмеаш чист, CV-аш чист. ақаллан одам пеш аз як кор кофтан, кор ёфтан ё ба ягон давлат рафтан, ақаллан як маълумоти хурдака кам бошад. Бояд шумо дар интернет хотя бы кобеду донед чи аст резюме ва чи аст CV. барое ки бе резюме, бе CV шуморо ҳеҷ кас ба кор дар ягон ҷо қабул намекунад. барои ҳамин дӯстони азиз, саволҳои ноҷо намедиҳем. Саволҳое ки доири кор аст, барои чӣ хел кор ёфтан ва дигару дигар аст, ман ба онҳо ҷавоб медиҳам. ба саволҳои ҳар хел ноҷо ман вақти худро намехоҳам сарф кунам, барое ки ман ҳам бекор нестам. Як хело менависанд ки чӣ баъд дер ҷавоб медиҳӣ ба саволҳо. Ман ҳам бекор нестам, ман ҳам кор мекунам, ман ҳам барои сум ҳаминҷо омадагиам. дар ин видеоролик ман якчанд роҳи ба шаҳри Дубай омаданро барои шумо нақл мекунам. Якумин роҳи ба шаҳри Дубай омадан ин ба тариқи онлайн кор кофтан аст. ба тариқи онлайн кор кофтан шумо бояд резюмеи худро тайёр кунед. Мақсад резюме, CV ин маълумот дар бораи шумо, дар куҷо кор кардагин, чанд ха кор кардагин, аз кадом сол то ба кадом сол, аз кадом моҳ то ба кадом моҳ. Агар опити кориам надошта бошед, ин қадар проблемаи калон нест, барое ки ба онҳо аз ҳама муҳим маълумотро дар бораи шумо доштан аст ки номатон чи аст, аз куҷо ҳастед, чанд сола ҳастед, кадом забонҳоро медонед, чӣ намуд программаро истифода бурда метавонед. Мақсад каме информатсия дар бораи худатон. барои ҳамин CV, резюме аз ҳама чизи муҳим аст. CV-ро ба забони англисӣ тайёр кардан дар кор аст. Як варақ ё ду варақ. сурат дар CV ин хеле муҳим мебошад. Як сурати хурд дар боло ва як сурати ба қаду қомат дар поён. ман чӣ хел ки дар видеороликҳои пештара гап зада будам, ин хеле муҳим мебошад, барое ки онҳо бояд бинанд шуморо ки шумо чӣ гуна намуд доред. Мақсад ин хеле муҳим мебошад дар Дубай, барое ки бисёри корхонаҳо барои коргарҳои хушрӯ мекобанд, гӯё ма мешавад, вале хай ин қадар чизи муҳим несту. вале бисёри корхонаҳо барои чӣ хел гӯям, онҳо бояд коргари ки ба кор қабул мекунанд бинанд. барои ҳамин якумин чиз ин CV мебошад. дуюм чиз ин забондонӣ мебошад. бе забони англисӣ дар шаҳри Дубай кор кардан мушкил аст. барои ҳамин ҳоло ман ба метро медарам, бод бо гап мезанам. الأبواب تغلق. Doors closing. ҳоло ман дар даруни метро қарор дорам. метро ба одам нест, барое ки ман дар охирон станция мебошам. برای همین رفتیم. The next station is
англисӣ барои ба кор ба даромадан дар Дубай хеле муҳим мебошад, барое ки бе забони англисӣ шуморо ягон кас корда қабул намекунад. Забони арабӣ он қадар муҳим нест, барое ки ҳеҷ кас ҷе забони арабӣ хати гап намезанад. Ҳама ба забони англисӣ гап мезананд. Барои он забони англисиро донистан муҳим аст. вақте ки резюмеи шумо ба онҳо махқул шава, агар резюметон гузара 100%, шумо да invitation, яъне барои ба интервю даъват мекунанд. Шумо бояд барои интервюро гузаштан хушрӯ тайёрӣ бинед. Дар интернет абразети саволо ҳастай. Саволо қадар қин нестай, мепурсанд дар бораи худтон гап занед, дар куҷо кор кардагин, кадом забонҳоро медонед, барои чи шумо Дубай омаданед, ҳамин саволҳоро мепурсанд. Шумо бояд барои ҳамин саволҳо тайёр бошед. барои ҳамин дӯстони азиз, ман канали ютуби худро кушодам ки подписчикам ҷамъ кунам, лайкам ҷамъ кунам. Бале, барое ки ман мехоҳам ки канали ман барои шумо як канали хуб бошад ки шуморо ёрдам кунад, дастгирӣ кунад барои як чизи, чӣ гӯям, як информатсияи даркорӣ бошад дар ин канал. барои ҳамин ман ин каналро кушодам, на барои сум коркуниву дигар. барои ҳамин ташаккури зиёд барои ҳар як дастгириятон. марҳамат, подписка кунед, лайк гузоред, бо ҷуравотон тақсим кунед ки то имконҳоам бибинанд ва ба муроду мақсадашон расанд. ташаккури зиёд.